Fatima, ibn tunamigu yo'q. Fatima tantay ko'ra bilar. Tu bilar gishna undi tashna undi ya bir dar.